нафарҳое ки ай Тоҷикистон омаданен, агар ай телефон ягон наворҳо, ягон сайтҳое ки ба қонуни Россия дар омадан иҷозат нест ёванд, мегардонанд. Вале бо ҳолате шид ки видеоҳои бемаънае ай телефон ёфтанд +18 нефаҳмем хитон мегем. Ай ҳамин сабабам гардонданд. Ҳамаи иёра бар назар гирифта, ҷои меомадагитона, ҷои кортона аниқ карда, ба дили пур ҷавоб диҳем, ба муомила, ба сабр. Иншаллоҳ ки мегзарем. Салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорем. имрӯз дар аэропорти Жуковский қарор дорем, то ки ай вазъияти нафарҳое ки ба Тоҷикистон рафтанянд ва нафарҳое ки ай Тоҷикистон меоянд ба шумо маълумот расонем. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед, лайк ва обуна шидан набиҷихем. Барои пешравии канали мо, барои паҳншавии видео беҳад дастгирӣ хуб мешавад. реклама ҳама вақт меша, нафарҳои да билети ҳавопаймои кадом шаҳр ба кадом шаҳре дар кор мешавад, номерҳои мондагида муроҷиат карда метонен. ва ин бародар бигем ай Жуковский билет дорад, дар пеши шумо вазъията пурсон мешавем. Салому алайкум акаҷон. Салому алайкум. Хуби тенҷӣ иншаллоҳ. ай Жуковский душанбе билет дорем. Чанд харидем билет ака? 15000 рубл. моро тамошо мекунанд бисёр вақт нафарҳои беҳуҷҷат омаден тафтиши ҳуҷҷат чӣ хел буда кард? Нест ҳозирашта. Тафтиши ҳуҷҷат нест. Дар раҳ омадан да истодагӣ будан ака? Ёки автобус қати омаден? Не, раҳ да омадем такси қати, такси ман мекунанд, гаишникҳо, проверкаи чӣ надорад. Ай мошин шуморо манъ карданд? Манъ накарданд. Вале бадами хел шикоятҳое ки чандин нафарҳо ба мошин омадан, мошина манъ карда пассажирҳоро ҳуҷҷат пурсиданд. Барои ҳам нафарҳое ки ҳуҷҷат надошта бошен, хубтараш бигем ки ба автобус биёем беҳтаринай. ва инҷа бигем дим этажа, якум этаж регистратсия мегзаранд ва дим этаж пограничный контрол мегзаранд. баъзан ҳолатҳо дар ҳамин ҷамъ бигем ки пешаи пограничный контрол дар омадан ҳуҷҷат мепурсанд. ва чӣ гуфтанем, ручноит калон биромад бародара. нафарҳое ки омаданен ай Урал компания ҳаракат кине, ручноитона калон нагирем. 10 кило мумкин ай бале, вале ҳаҷмаш майда боша ки то ки ба мисли бародар штраф накунад. дар масъалаи меомадагиҳо чӣ гуфтанем? айни замон мардум Домодедово ва Жуковский гирифтаестай, ай ҳама зиёдтар бигем аэропорти Жуковский. бале вунуква арзонай. масъалан мегирем вунуква 25000 ай, Домодедово 29000 ай, Жуковский 33000 рубл. нархи ай Тоҷикистон меомадаги ба рубл гуфтаестем, вале ман накардаестям не, ман кардаестям не, вале нафарҳои мебаромадагӣ ай Домодедово ва ай Жуковский назар ба дигар аэропортҳоро ёки пурсупурсош ёки манъ карданаш хубтара бигем. ҳамин қадар маълумот. чӣ гуфтани нафарҳое ки моро тамошо доранд? Чӣ гуфтанем? боварӣ аст дар любой инсоне ки бовар дошта бошӣ, ҳар кас худаш раҳмат барои баромад кардан акаҷон. тамошомон мекардӣ охир? Миннатдорум бошед. Кадам пешид гап зинда бошед.